Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Varadin asos kunum. Ki olboda kamizara menasaki varadin kod bezeba. Alloh mehrbon shuma nigahbon bosha. Ki joy boshin obod sarbaland boshin. Kase ki aqurat naristanин дуромада наристан гирад гуноҳи ман камтар шидан гирад. Доир бобоҷон мегум дар бораи бобоҷон. Бародаро апоқваро ами одам коре ки ами одам кардасе. Як хеле дух намекунанд ами хеле кора карданда. Баъд бисёре наистин ки пуштиша мегирид чопулусиву. Баъд як хеле маънои чопулуса намефаҳмед чие. Баъд менависед чопулус. Чопулуса аввал маъноша фаҳмед ай кадом калима гирифта шудагай ва кадом сол ин калима пайдо шудагай. Барои он ка бародаро ман бобоҷона фақат дар ҳамин ютуб дидагиам, через ютуб мешиносам. Ман ин бародар кати дастари дастархон шидагию чой хӯрдагиум ягон дужуха кардаги нестам. Барои он ка нагирен ай пеши хутон ҳархи гапҳои безеб нанависен. Монен ами одам ам мачита соза спора дар шумо равен намоз хонед. Бисёре ки дар комментария менависен пули мачита диздидай туда-суда карай. Шумо просто хато мекунед бародаро. Ман намеқа фикр мекунам ки шумо хато мекунед, ами гаптон туғри нест. Барои он ка бобоҷона ҳаром мехӯра, ҳаром намехӯра, ира фақат худованд медонад. Дар гардани ман назанед ки ҷураи тайр ту пиша мегирӣ. Ман пиша нагирам. Ман просто ҳақиқата гуфтам ки дар комментариҳо нанависен бобоҷон пул хӯрда, бобоҷон диздӣ карай. Равен як кори фоидаовар кунед ба манфиати хонаводатон, ба манфиати миллати тоҷик. Одамое ки дар бобоҷон мебурен видео мекунен, хутона гарен мегирен, зур мегирен ку. Кани як бор барои раҳмати ҳувайдо 30 минута ҳозира суд кардаги нестанд ку як бор як видеоча кунен. Як видеои ним минута кунен. Просто ҳамин қадр гӯед ки 30 минут чида суд нашид. Ман як бинум думбачатона 21 тона чихели тавалакча мекунам. Як бор ман бинум. Ман барои ҳувайдо камжда 40 бор мумкин видео карда бошам. Бисёр даже 40 борам зиёд. Минат нашава. Ман барои фоидаи шумо кардам ки шуморо нагӯянд ки одамои паст бидиям, гудакшона киштан партотан дар мусорка. Ҳамин одамо пишти гудакшон хеста гам назадан. Фаҳмидед? Агар ки шумо блогерҳо ҳамаато як бора мехистен атва чапа мекардед, мумкин ози вақт 30 минут суд карда буданд, лекин суд шидаги нест 30 минут. Аллоҳи меҳрбон ҳамаато нигахбон боша. Агар гапи ман ягон қадр сахт расида боша, бахшиш. Агар ки сахтам нарасида боша, бахшиш ягон ҷо нито гав зада бошум. Барои он ка ами куни якдигартон кофтана бас кунед, як кори полезни кунед. Обод сарбаланд бошед.